Саймиддин, ту иққад таъриф мекунӣ, чӣ мекунӣ ку? Ана барои подписчикот як корот бугӯ мекунӣ? Любой кор менам. Чӣ кора? Любой кор гуфтӣ? Боз мерем дар 3D очки мешинӣ. Мебинем, таъриф мекунӣ, ёзи мебинем ку чӣ хел мешай. Не, зурай. Таъриф мекунанд? Худам штагиам ҳичи. Сарора тоза кунӣ ки ёз мерем дар 3D очки мешинем. Дига намешинем. Барои хотир подписчико мешинем як бор дига. Хай бини. Чикор мекунӣ? Э, Сайм. Чикор кай мерем, ага не усебо? Биши да велик брем? Биё брем, барои хотири подписчико намекунӣ? Ай мекунем, бовар кун, ҳамаи зай бо кино як ҳафтага дер нашава. Ай кара метунӣ дига ман. На ғалтӣ.